чӣ қадар серталаб бош, супоришота назорат кун. Ту ҷавон ҳастӣ, бениҳоят ҷавон ҳастӣ. Ман синни соли шумо накунун баъд директори совхоз таъин шудам. ту гушта нестӣ. тура ягон кас фишор оварда наметавонад. туда ягон кас намегӯяд ин масъала гирифта ин шудади ин шудади, ман бароям таъин кардам. агар касе дигар мешид мардума нархи навора арзон кун, таъминота нақс кун, сатҳи баланд, нақлиёт вай равад, барқаш бошад. дар муошират муомила ҳеҷ гоҳ ба дағалӣ роҳ натиз забони покиза дошта бошад. обеда дар хонаи соҳибкор накун, ресторан нарав, дар хонаи як иштирокчӣ, як кампир, як бевазан бирав. аз ҳама беҳтарин чизе ки ҳамун сандуқ кашида бошад, дастҳо мерон дар пешат мемонад, ифтихор мекунад ки раиси шаҳр хонаи ман дар омадад. муваффақият. Ташаккур ҷаноb. Барои кор.